тоҷикистон ман ба ҳар як пораи нонат қаноат мекунам. рӯи хорҳои аламҳоят иморат мекунам. ай ватан, ай ҳадияи виҷдони пок, ман ба домони намозият ибодат мекунам. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамватанони бузург. мо шукриёне дорем ки ватан дорем. муддате ки ман бисёр солҳо дар дигар давлатҳо мегаштам, ман бисёр миллатҳое дидам ки орзу мекунанд ки ранги мо ватан дошта бошад. таърих гувоҳ ҳаст, таърих нишондод ҳаст ки миллати мо таърихи кӯҳна дорад, таърихи гузашта дорад. давру замон ба ҳар як пастию баландӣ аз сараш гузрондагӣ ҳаст. ба мурури давру замон ҳар як мушкилиҳо аз сараш гузарондагӣ ҳаст. лекин бо аз даруни ин миллат бо шахсони тавонаи пайдо шудагӣ ҳастанд ки ин миллатро сарҷамъ кардагӣ ҳастанд, бо ин миллата обод кардагӣ ҳастанд, бо даруни ин миллат бузургонш баромадагӣ ҳаст. чӣ қадар ҳамин мушкилоам ки аз сари мо нагузашта бошад, асрои аср ҳамин чӣ гувоҳ ҳаст. ман гуфтаниам ки вақте ки бисёр дар дигар давлатҳои дунё мегаштам, ман чизҳоя дида баромадам. якумин чизе ки нақс фаҳмидам, мардуми тоҷик лаёқаташ меҳнатдӯстай, мо меҳнаткун ҳастем. мисол ҳаст миллатҳое ки қадар меҳнат кардан ба веҳо ҳавасаш нест, лекин мардуми мо дар ҳақиқат меҳнатдӯст аст. дуюм, мардуми мо ба сабр аст. ин сабр одама ба манзил мерасонад, як рӯз на як рӯз. мардуми мо ба сабр аст, ин хеле хуб ай. чуба ки бисёраш худотарс аст, намозхон аст, аз дин бохабар аст, ин бисёр хуб ай. сеюмин чизи беҳтарине ки дар халқи мо ҳаст, ин арзиши оилавӣ. оила барои мо як арзиш дорад. ҳурмати падару модар, ҳурмати фарзанд, ҳурмати хишу табор, ҳурмати меҳмон, ҳурмати як калонсол. мо калона ҳурмат мекунем, қадрдонӣ мекунем. қадри хишу табор, ё ки мегӯям ки мана мисол як кас пештартар хизмат карда бошад, ё ки дастгирӣ мо кардагӣ бошад, мо қадри хизматҳои гузашташ мекунем. рӯи як хешаш ё табораш ё рафиқаш барои хотири фалончӣ ман туя дастгирӣ мекунам, барои хотири фалончӣ ман тура мебахшам. қадрдонӣ аст. қадрдонӣ бисёр чизи хуб аст. ин чизҳое ки миллати моя гумон мекунам ки ёрдам кардан ки ҳамин мушкило ҳама қадар соло аз сар гузаронда омадан гирад аст аста. лекин ҳар як мушкиле ки дар сари миллати мо омадагӣ аст, 30 сол 50 сол халқи мо оқиб партофтагӣ аст. агар ки шумо диққат карда бинед мефаҳмед. ман доимо шашта оила мекунам аз ҷиҳати сатҳи зиндагии мардум, аз ҷиҳати мисол имрӯза ҳаёте ки аз сар бурда истодем, ҳамин чизо ман оила мекунам. ҳамин чизо ман оила карда анализ карда мебинам дигар давлатҳои пешрафта, дигар давлатҳо, чуба ки ҷамъият ҳама вақт ба пеш меравад. мана мисол солҳои 70 ҳамин Дубай, Арабские Эмираты ки имрӯз мебинем, ҳамин хел набуд. ё ки мана ҳамин солҳои 60-70 Сингапур ҳамин хел набуд. агар ки диққат карда нигоҳ кунем мебинем, баъд аз ҷанги дуюми ҷаҳон Япония сар кард пешравиша, чуба ки якҷоя шуда кор кардана фаҳмидан ваё. ва якҷоя шуда моделе ки Япония истифода бурд, ин чӣ буд? Технологии Запад, мудрости, гӯям ақлу арзиши оилавию сенности, духовности Восток. ин чиза якҷоя карда, баъд аз сабабе ки мардуми Япония доимо мана ҳамин вай ба восточни единоборство машғул буд, мана ин самурай, кувшинка карате, мана ин чизҳо, ин методи ҳар рӯза болои худ кор карда совершенствовать себя. доимо худата доимо ба пеш бурдан, доимо худата инкишоф додан, ҳамин система овардан барои пешравии давлаташон. модели, финансови моделе ки даруни вай ба сохтагӣ будан Япония ба вай ҳамкорӣ ҳам гӯям профсоюз аст, барое ки ҷои кор таъмин кардани халқ аст, баъд ҳамкории давлат аст. вақте ки давлат ҳамкорӣ мекунад ба ҳар як корхонаҳо ва ба ҳамкории соҳибкоро аст.
هر سیتی همین چیزی که یک جا کردن، هر یک همین سیت چی یک قوت دنیاگیری داد به مردم یابانیا. یک چیز داد که مردم همین روز باید نگاه کرده بینید، اکونومیک پیشرفته، تکنولوژی پیشرفته، سطح زندگی بلند، دیگر Давлатов بود даже یاردم کرده کار کرده استودیان. این چی گفته که گفتم؟ هر یک مشکلی که سر انسان به من بیاد، یگانه چیزی که انسان یاردم میکنه این اثر گذراندن، این مناسبت است. مناسبت یک دیگر فهمی است. همین در یک خانه نگاه کنید، اگر یک مشکلی بیاد $3 یا $4 یا $5 چه خیلی همون مشکل اثر گذراندن میتون، فقط با مناسبت بودن. مناسبت وقتی که آدم مناسبت میکند تمام مشکل از سرش گذراندن آسانه، نه که وقتی که آدم بی مناسبت میشه آبادی جوا ویران کردن میمرود. برای چی مثال آورده استودیم؟ تاریخ ما با وقتی که ما اثر گذراندیم، بسیار مشکلات که اثر گذراندیم، تاریخ تاجیک با هر یک مشکلی، هر یک غربت، هر یک جنگ و جنجال، خلق ما 30 سال 50 سال عقب پرتافتگی است. ما عقب رفتیم. برای چی عقب رفتیم؟ بی مناسبت بودن ما با بی مناسبت شدن ما با. برای همون آینده این جمعیت ما پیش میرد 2 برابر تستر یا 3 برابر تستر برکتدار میشه. اما کسب و کار مثال گفتم همون صاحب کار ما یا وطن ما پیشروی شده همش، اگر که ما همین مناسبت سازیم، خلق ما دقت کنید، خلق ما، حکومت ما، صاحب کارا، همین 3 تا زمینه ساختن ما ضروره برای که همین ملت ما ساخته به پیش برویم. همه وقتی که یک کار میکنیم ما عقوبتش فکر کردن در کار، آخرش حساب عقوبتشه. به همین مضمون من گفتنی هستم که علمای ما به سر کار شود، چیزهای نو اختراع کند. علمای ما، دکترای ما با بالای خودش کار کرده پیشروی به نظر گیرد. مثلا همین آدمی که یک جا با اویل قطعی کار میکند و 20 سال باز کار کرده استوده است، در همین 20 سال باز وای گمان میکند که من تجربه 20 ساله دارم. نه، اگر که دقت کرده برید تجربه 1 ساله دارد، نه که 20 بار هوا تکرار کردگی است. انا کن 2 سال 3 سال اولش به تجربه خوب گرفتگی است، ماندگی همین با 5% و 2% و 10% تجربهش زیاد شده رفتگی است. نه که وقتی که بالای خودش کار کردن اثر میکند و مثال همون یک رم که خودش به نمیستد و با میآموزد تجربه دولت‌های پیشرفته، تکنولوژی پیشرفته، من این چیزها خیلی همون سایه خودش به موفق شده میبرود. هموطنان عزیز گرامی، همه چیز بهتری که حیات به هست زندگی خودتون به بیارید. همه چیزی که شما با مشاهده میکند عاقب روید، دور شوید. در همین تمام عمر خودم من یک چیز بهتری نفهمیدگی هستم. همه چی از فکرانه انسان وابستگی دارد. من این چیز درست فهمیدگی هستم. برای چی؟ دقت کرده استید. این یک تاینه هست، یک سکرتی هست که یک اسراری هست که خلق عادی خلق عامه همین چیز نمیداند. همین چیز ممکن که هیچ با ما با نآموختن، نگفتن، ممکن برای همین قدر ما همین چیز با دقت نکردیم. انا اگر شما دقت کرده بینید در همین مدت کاری من 22 سالی که من کار کردم 63 دولت دنیا برآمد کردم. زیاد از 1 میلیون آدم درس‌های من خواندگی است. زیاد از 1 میلیون، هم به واسطه اینترنت، هم به واسطه من خیلی آنلاین آفلاین میگن امروزه با، هم به واسطه من خیلی روبرو. زیاد از 1 میلیون آدم درس‌های من با آمدگی است. 16 تا من کتاب نوشتم. کتاب‌های من زیاد از 2 میلیون شماره به تمام دنیا پخش شدگی هستند. 7 زبان دنیا با اوج ترجمه شدگی هستند. باز ترجمه شده رفته استودیان. در همین تجربه کاری خودم یک چند تا چیز دیدم. همین حیات انسان کدوم شخصیت دستگیری میکند. خودمون میگیم معجزه، دیگران میگن کرامت. میدونید همین حیات کدوم انسان‌ها دستگیری میکند. فکرانه آبادی داشته باشد، فکرانه یک چیز ساختن داشته باشد، فکرانه با پیشروی داشته باشد. اگر شما دقت کرده بینید درخت هر ساله یک چند تا دانک میپرتوید که نسلش گم نشود. درخت مهنت میکند که یک هر سال با ممکن 1000 تا ممکن 2000 تا دانک پرتوید. از دانکی وای بو نهال میشد، با دانکی واش بو نهال میشد. نگاه کنید، علف، گل، همین طبیعت همه چیزی که در طبیعت هست حرکت میکنه که یک چیز تیاده خودش
диққат кардед, як чи тяд аз худаш, а инсон боша фақат мегирад аз дигаро. инсон боша фақат гирифтана нағз мебинад аз табиат. ман хулоса ба омадам ки дар ҳамин дунё ҳамон одаме ба пеш меравад ки фақат фикри додан дошта бошад, фикри дигароба бошад, ана фикронааш сазидаёши бошад. Сазидаёши якчи ободкорӣ, сохтан, тавоноӣ, ба пеш рафтан, меҳнат кардан, фикронааш ҳамон ба банд бошад. ана кун шахсое ки фикрона, нигоҳ кунед, дар фикрона инсон ду намуд будай: сазидаёши сознание, разрушающее сознание. ҳамон одамое ки фикраш бадай, фикри разрушение дорад, фикри қатъ кардан дорад, фикри чӣ гум бахилай, чашми бад дорад, ҳусид хурай. ҳамин хел одамо ба ҳаёт шанс наметиҳад. диққат кардастед, худи ҳаёт шанс наметиҳад ки ҳамин хел одамо сабзад, ҳамин хел одамо ба пеш равад. ана ин хел одамое ки фикронаи сазидаёши дорад, чизе ихтирокоре, фикронаи тоза, ихтирокоре дорад, ободи озод, ва ё ҳама вақт ба пеш мерад. ҳама вақт. ана вақте ки ва ё ҳама вақт ба пеш мерад, манаи одамое ки разрушательни сознание дорад, медонед чӣ мегӯд? Ина аку худо додааст. Ина аку мегӯд вай. Ина ха кун повезло. Ха кун вай бахташ баландӣ кардааст. мумкин ангос дастгириш карад. дар назари ин одамо меҳнати ин одам худи каромат метобад, мӯъҷиза метобад. чуба ки ин ақлаш намегирад ки ҳамин чӣ мешавад. не ки ҳамон мӯъҷизаам бошад ки не ки мӯъҷизаам худованд ба дасти ҳамон одамо мекунад. ман бовари комил дорам ки худованд одами тавоноа дӯст медорад, одами меҳнаткаша. чуба ки ман тафсири қуръон бисёр мехонам, ман ҳамин чиза дидам. барои ҳамон якумин чизе ки мехоҳам ки гум халқи худамо ба миллати ману шумо бояд ки фикронаи ободии миллату ободии ватан ба бошем. ҳамон вақт месабзед. ҳамон ҷамъияте ки ману шумо орзу дорем, худамо ҳамон хел инсон аввал шавем. ман ҳамчун равоншинос мегӯям, ҳаёти шумо ба ҳамон чизе мебиёяд ки шумо худатон ҳамон ба сахт талаб доред. ҳаёти шумо ба ҳамон чизе мебиёяд ки худатон ҳамон чизе мефаҳмед, айн зиёд намебиёяд. барои ҳамон ҳаёти инсоне ки фикронаи бад дорад, фақат бадӣ мебиёд ҳаёташ ба. касале, бадӣ, мушкиле, ғурбат. чиба ки вай тарбия нагирифт. ҳамин ҳаёт худаш мактаб аст, мактаби беҳтарин аст. ин ҳамин хел мактабест ки ягон кас як дарсашам гурехтан наметод. мактаби миёна баъзан дарсҳо мегурехтем, мерафтем, лекин ба наметоед гурехтан. барои ҳамон ҳамватанони азиз, аз анамин фикрона сар кардана мо зарур аст. дуюми чизе ки ман фаҳмидам, муросое коре карда, якҷоя шуда корхонаҳо сохтанам. чуба ки ман дидам ки ҳамин муддате ки ҳозир ҳаст, диққат кардед, бед мо мебинем солҳои 90, бед мегардем мерем солҳои 90, мебинем солҳои 90 ҳамон одамое ки солҳои 90 ба сари бизнес шуд, ба сари корхонаҳо шуд, як қисми ҳаваё муваффақ нашуд, як 70%, чуба ки ваё ҳалолкорӣ накард. неки 30% ҳавай, агар шумо диққат карда буред, ҳамоное ки то ҳамин рӯза ҳаракат карда, меҳнат карда пеш барафт, ҳамоно ободи хуб шуд, корхонаҳои хуб дорад, ҷои корҳои хуб дорад, зиндагии хуб дорад. агар диққат карда бинед, шумо ин чиза мебинед. ман ҳамми ниятам, ҳамми ҳаракатам ҳамон аст ки халқи мо аз хунасозӣ ба корхонасозӣ биёд. ман худам ҳамин хел кардам. ман ҳозирам як хонаи сехонагии ҳамин $850 ба харидагӣ соли 97-ми 96-м ҳамон хона ба зиндагӣ дорам. квартири оддӣ. акун шароит ки корхонаома ки сохтам, даромад ки шуд, акун дигар ҷо ба нияти хона кардан дорам. акунун. чуба ки шумо ҳамин хонаи бадабдабам кунед ки як каробот ба хон меред. ин беҳад зарур аст. ҳамин чиз аз фаҳмиши мардум вобаста аст, аз фаҳмиши халқи мо вобаста аст. ҳамин ба омадану мо дар кор. ана кун, як кас мумкин кардан наметод, мумкин як кас кардан натод, 3 кас 5 кас шудан дар кор. 3 кас 5 кас шуда корам. ман мехоҳам ки халқи мо муросоя ёд гирад. агар ки мо муросоя ёд гирем,
тез ватана мо обод мешад, тез ба пеш меравем. Мо бояд ки ин кора ёд гирем. Мо бояд ки ин кора ёд тем фарзандтомо ба. Мо бояд ки пурра бахилия аз даруни халқи тоҷик нест кунем. наслҳои оянда шумо орзу доред ки фарзанди шумо ба монанди шумо зиндагӣ кунад ё ки шумо мехоҳед ки фарзанд аз шумо беҳтар зиндагӣ кунад. Ман сета савол метиҳам, диққат карда гӯш кунед, сразу мефаҳмед. Якум, шумо чӣ хел мехоҳед ки фарзандатон зиндагӣ кунад? Ба монанди шумо ё ки аз шумо беҳтар? Дуюм, фикри шумо қатъи. Агар ки ҳамин ватани мо ба ободӣ шавад, осон аст зиндагӣ кардан ё ки вайронӣ шавад? ободи чиққа шавад, осонтар аст зиндагӣ кардан? Бале. Сеюм, агар ки ҳар якти ману шумо шахсияти худам оя дигар накунем, ҳар якти ману шумо болои худамо кор карда ба сари пешравии миллата мо нашавем, ягон миллати дигар омада ҳамин кора мекунад? Американсо гӯем, ё ки там хитоиҳо ё ки русо.